ассалому алайкум бинандаҳои гиромӣ, барномаи иттилоъоти ахборо мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон манзуратон менамоем. Дар студия бо шумо Савсан Ғаюрзода. истиқлолият дастоварди бузургу беназир барои давлату миллати тоҷик ба ҳисоб меравад. аз файзи истиқлоли давлатӣ ва татбиқи сиёсати боровару муваффақи пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон Тоҷикистон ба кишвари рӯбаруш табдил ёфт ва дар арсаи байналмилалӣ чун давлати ташаббускор муаррифӣ гардид. шарҳи мавзӯъ дар гузориши Аҳлиддини Нурулло. истиқлолият, тантанаи хират ва андешаи миллати солору кӯҳанбунёди тоҷик, оғози марҳалаи навини давлатдории миллӣ, омили иттиҳоду сарҷамъии мардуми фидокору ватандӯсти мо, василаи муҳимтарини ҳифзи асолату ҳуввияти миллӣ ва муҳимтар аз ҳама нишонаи возеҳи ҳастии миллат ба шумор меравад. истиқлол волотарин ва пурарзиштарин дастоварди давлату миллат ба ҳисоб рафта, ин неъмати бузург баробари ба даст овардан нуру зиё, меҳру вафо, ободию озодӣ, ҳамфикрию ҳамзистӣ ва осоиштагиро ба мардуми тоҷик ва Тоҷикистони азиз овард. даврони истиқлолият роҳи имрӯзу ояндаи миллат ва пешрафти минбаъдаи кишвари азизамонро ба сӯи ҷомеаи демократӣ, ҳуқуқбунёд ва дунявӣ муайян намуд. маҳз бо шарофати ба даст овардани истиқлолият ба наврасону ҷавонони мо имконият фароҳам омад ки дониш, қобилият ва маҳорати хешро дар ҳамаи самтҳо инкишоф диҳанд, ватани худро дар арсаи байналмилалӣ муаррифӣ намоянд, пешсаф бошанд ва ба сӯи ояндаи нек устуворона қадам гузоранд. дар воқеъ соҳибистиқлолӣ барои сарнавишти миллати тоҷик оғози марҳилаи сифатан нави рушд гардида, иҷрои вазифаи бисёр пурмасъулияти таърихӣ, яъне бунёди давлати ҷавобгӯ ба манфиатҳои халқу кишвар ва эҷоди аркони давлатдории муосирро фароҳам овард. воқеан истиқлол воситаи асосии рушду нумӯи давлат ва муайянкунандаи сиёсати дохилию хориҷии ҳар кишвар аст. истиқлол нишонаи ҳуввият, ифтихор, номус, рамзи саодат ва шарти бақои миллат мебошад. истиқлоли давлатӣ ба он мусоидат намуд ки дар ҳаёти сиёсӣ, иқтисодӣ ва иҷтимоию фарҳангии кишвар комёбиҳои беназир ба даст оварда шаванд. дар баробари ин истиқлол дар назди миллати тоҷик рисолати бузургеро гузошт ки муҳимтарини онҳо ташкили аркони давлати соҳибихтиёри миллӣ, таҳкими сулҳу субот, таъмини амнияти давлат ва ҷомеа, оғози раванди созандагию бунёдкориҳо ва расидан ба сатҳи зиндагии шоистаи мардум мебошад. бояд гуфт ки мустақилияти давлат дар нигоҳ доштани ягонагӣ ва волоияти ҳокимияти давлатӣ дар қаламрави мамлакат ва соҳибихтиёрӣ дар муносибат бо субъектҳои сиёсии байналмилалӣ ифода меёбад. ҷумҳурии Тоҷикистон дар арсаи байналмилалӣ ҳамчун давлати демократӣ, ҳуқуқбунёд ва дунявӣ муаррифӣ гардида, бо аксар кишварҳои олам ва созмонҳои ҷаҳонӣ муносибатҳои дипломатӣ ва ҳамкорӣ барқарор намудааст. Тоҷикистон узви фаъоли Созмони Милали Муттаҳид, Созмони Амният ва ҳамкорӣ дар Аврупо, Иттиҳоди давлатҳои мустақил, Созмони аҳдномаи амнияти дастҷамъӣ, Созмони ҳамкории Шанхай, Созмони ҳамкории исломӣ ва чандин ташкилотҳои байналмилалию минтақавии дигар мебошад. падидаи муҳим дар сиёсати хориҷии ҷумҳурии Тоҷикистон қабул гардидани пешниҳодҳо дар сатҳи байналмилалӣ мебошад. таҳлилҳо нишон медиҳад ки ташаббусҳои созандаи сарвари давлат ба ҳалли мушкилоти глобалии сайёра аз ҷумла ба масъалаи об равона гардиданд. қобили дастгирии ҷомеаи ҷаҳонӣ мебошад ва кишвари мо дар арсаи байналмилалӣ ба сифати ташаббускор ва пешсафи фаъоли ҳалли масъалаҳои глобалӣ вобаста ба истифодаи босамари захираҳои об эътироф гардидааст. истиқлоли давлатӣ барои рушди иқтисодиёти ватанӣ шароити хуб фароҳам овард. бунёди роҳҳои оҳан ва автомобилгар қадами бузург баҳри иҷрои ҳадафҳои стратегӣ ва омили муҳим баҳри ҳамгироии ҷомеа мебошад. таҷрибаи сиёсӣ нишон медиҳад ки маҳз истиқлол ва ваҳдати миллӣ роҳи инкишофи имрӯзу ояндаи дурахшон ва пешрафти ҷомеаи моро муайян ва самтҳои ба мақсад расиданро равшан сохта, тамоми шаҳрвандонро баҳри амалӣ гардондани онҳо ҳидоят менамояд. имрӯз дар шаҳри Душанбе форуми занони Тоҷикистон ва Қазоқистон таҳти унвони «Занон, захираҳои молиявӣ ва ҳимоя аз зӯроварӣ» баргузор гардид. Дилшод Ҳакимзода гузориш медиҳад.
ҷумҳурии тоҷикистон дар даврони соҳиб истиқлолӣ бо мақсади ҳамкории минбаъда дар самтҳои афзалиятнок ва баланд бардоштани нақши занон дар баррасӣ ва ҳалли масъалаҳои муҳими ҷомеа бо дигар давлатҳо ҳамкориҳои судмандро ба роҳ мондааст. натиҷаи ин аст ки дар ин самт чорабиниҳои гуногуни ҳамкорӣ дар ҷумҳурии тоҷикистон баргузор карда мешавад. дар робита ба ин таҳти унвони занон, захираҳои молиявӣ ва ҳимоя аз зӯроварӣ дар шаҳри душанбе форуми занони тоҷикистон ва қазоқистон доир гардид. дар кори форум шахсони масъул оид ба тавонмандсозии ҳуқуқ ва имконияти занону духтарон, роҳбарони бонкҳои давлатӣ ва хусусӣ, намояндагони вазоратҳои корҳои дохилӣ, масъулон оид ба масъалаҳои пешгирии зӯроварӣ дар оила, намояндагони ташкилотҳои байналмилалӣ, олимон, ташкилоти ҷомеаи шаҳрвандӣ соҳибкорзанон, ташкилот оид ба тавонмандсозии ҳуқуқ ва имконияти занону духтарон иштирок намуданд. баргузор кардани вохӯриҳои занони фаъоли тоҷикистон ва қазоқистон яке аз он чорабиниҳои муҳиме ҳаст, ки дар соҳаи мустаҳкам кардани дӯстӣ ва ҳамкориҳои байни ҷомеаи тоҷикистон ва қазоқистон, алахусус байни занҳои тоҷикистону қазоқистон сурат мегирад. дар ин гуна чорабиниҳо мо на танҳо аз дастовардҳои ҳамдигар бохабар мешавем, балки бо барномаҳо ва чорабиниҳои муштараки ҳамдигар ширкат менамоем ва аз он дастоварду норасоиҳое ки дар ҷомеаҳои мо мавҷуд ҳастанд муҳокима мекунем ва кӯшиши дастаҷамъона онҳоро ислоҳ кардан менамоем. дастовардҳои кишвари мо дар соҳаи татбиқи сиёсати гендерӣ дар даврони истиқлол хеле назаррасанд. мо тавонистем саводнокии занонро ба маротиб густариш диҳем, фарҳанги онҳоро истеҳком бахшем, қувват бахшем ва кӯшиш намудем, ки масъалаҳои мубрамтарини гендериро дар ҷомеаи худ ба таври умумӣ ҳал намоем. дар форум гуфта шуд, ки хусусиятҳои хоси муносибатҳои муосири тоҷикистон ва қазоқистонро сатҳи баланди эътимоди мутақобила ва мувофиқати мавқеъҳо оид ба бисёр масъалаҳои муҳими байналмилалӣ ва минтақавӣ ташкил дода, мулоқоти мунтазами сарони давлатҳо ва тавсеяи минбаъдаи ҳамкорӣ замина мегузорад. имрӯз ман иштирокчии форуми занони тоҷикистон ва қазоқистон мебошам. дар ин форум мо таҷрибаомӯзӣ карда истодаем бо занони қазоқистон ва мо ҳам низ фахр мекунем, ки имрӯз занони соҳибкор дар тоҷикистон баробари мардон дар раванди ҷомеа фаъолият мекунанд ва мо низ метавонем бо захираҳои молиявӣ истифода бурда онҳоро дар соҳибкории худ истифода барем. бояд гуфт, ки таҳким ва тавсеяи ҳамкории занони тоҷикистон ва қазоқистон дар чаҳорчӯби форуми занон, захираҳои молиявӣ ва ҳимоя аз зӯроварӣ на фақат барои фароҳам овардани замина барои табодули афкор, иттилоот ва таҷриба, таҳияи тавсеяҳои ҳамкории минбаъда ва тавонмандсозии нақши занону духтарон дар рушди иқтисодӣ ва иҷтимоии ҳарду давлат замина мегузорад, балки таҳияи стратегия ва механизмҳои беҳтар намудани мавқеъ ва вазъи иқтисодии занон, баррасии монеаҳо ва роҳҳои ҳалли мушкилоти мавҷударо дар масъалаи пешгирии зӯроварӣ нисбат ба занону духтарон муайян менамояд. Дилшод Ҳакимзода, Фарҳоди Восе, Мақсади Мақсад, Ахбор. низоми наву мукаммали имтиҳонсупорӣ барои муассисаҳои олӣ ва миёнаи касбӣ дар асоси тартиботи нуқтаи марказонидашудаи имтиҳонсупорӣ ки чун маркази миллии тестӣ дар ҷумҳурии тоҷикистон амал мекунад, марҳилаи якуми ба қайдгирӣ ва супоридани имтиҳонҳо баргузор шуда, барои довталабоне ки аз даври аввал нагузаштанд, омодагиҳо барои марҳилаи навбатии ба қайдгирӣ ва имтиҳонсупорӣ ҷараён дорад. шарҳи Фахриддини Муҳаммад Юсуф. усули муосир ва шаффофи имтиҳонсупорӣ дар ҷумҳурии тоҷикистон ки барои шомил шудани довталабон ба донишгоҳу донишкадаҳо ва муассисаҳои миёнаи касбӣ дар мамлакат пеш гирифта шуд, аз рӯи донишу малакаи ҳар як нафар амалӣ мегардад. тафовут ва устувории низоми муосири имтиҳоноти марказонидашудаи дохилшавӣ натиҷабахш аст. шакли муосири имтиҳонгирии довталабон ки дар тамоми ҷумҳурӣ бо фарогирии шаҳру ноҳияҳо гузаронида мешавад, дастрасӣ ва иштироки озоди ҳар як довталабро ба имтиҳоноти давлатӣ бо шаффофият таъмин менамояд. 25 июл натиҷаҳои озмуни тақсимоти асосии довталабон дар имтиҳонҳои марказонидаи дохилшавӣ ба муассисаҳои таълимии таҳсилоти миёна ва олии касбии ҷумҳурии тоҷикистон муайян шуд. тавре ки огоҳӣ дорем, маркази миллии тестӣ назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон
санаи 25 июли соли 2024 натиҷаи озмуни тақсимоти асосии довталабонро роҳандозӣ намуд ва аз миқдори умумии довталабоне ки аз қайд гузаштанд ва дар имтиҳонҳо иштирок карданд 65266 нафари онҳо ба комбинатсияи ихтисосҳои интихобкардаашон тақсимот шуданд ва миқдори боқимонда яъне ки 21092 нафаре ки аз натиҷаи тақсимот комёб нагардиданд ба давраҳои баъдӣ давраҳои тақсимоти такрорӣ рохат гирифтанд. имконот ва хизматрасониҳои маркази миллии тестӣ ки бо низоми муосири имтиҳонҳои марказонидашуда амал дорад бо назардошти манфиати сокинони кишвар фароғ ба роҳ монда шудааст. дар ҷараёни омодагӣ барои ҳуҷҷатсупорӣ ва имтиҳоноти давлатӣ ки тибқи муқаррарот аз рӯи марҳилаҳои хос сурат мегирад барои довталабон имконоти интихоби дуруст ва озоди ин ё он ихтисос таъмин аст. довталабоне ки тибқи натиҷаҳои озмуни тақсимоти асосӣ ба муассисаҳои таълимӣ тибқи яке аз комбинатсияҳои ихтисосҳои интихоб кардаашон комёб гардиданд бояд на дертар аз 6 август ба муассисаи таълимии таҳсилоти миёна ё олии касбии дахлдор ҳозир шуда бо пешниҳоди ҳуҷҷатҳои зарурӣ ки рӯйхати онҳо дар кабинети инфиродии ҳар як довталаб оварда шудааст ба комиссияи қабули он муроҷиат намояд. довталабон ҳамакнун имкон доранд ки аз рӯи комбинатсияи ихтисосҳои муассисаҳои таълимӣ ки баъди озмуни мазкур дар онҳо ҷойҳои холӣ боқӣ монданд дар марҳилаи навбатӣ иштирок намоянд. барои иштирок дар тақсимоти такрории довталабонро зарур аст ки аз санаи 12 то 15 августи соли равон дар яке аз нуқтаҳои бақайгирие ки маркази миллии тестӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри ноҳияҳои ҷумҳурӣ таъсис додааст аз қайд гузаранд. раванди тақсимоти такрорӣ асосан барои он комбинатсияи ихтисосҳои амалӣ карда мешавад ки баъд аз тақсимоти асосии довталабон ё дар онҳо ҷойҳои холӣ мавҷуд аст ё ин ки баъд аз ҳозир нашудани довталабон ба ин ё он комбинатсияи ихтисосҳо ҷойҳои холӣ дар ин комбинатсияи ихтисосҳо пайдо мешавад ва довталабонро зарур аст ки дар вақти бақайгирӣ асосан ба интихоби ихтисосҳо аҳамияти ҷиддӣ диҳанд яъне ки вобаста ба баллҳое ки онҳо соҳиб гаштанд бояд комбинатсияи ихтисосҳоеро интихоб намоянд ки дар онҳо асосан ҷойҳои нақшавӣ зиёдтар аст. ман Гадоева Шаҳноза аз рӯи ихтисоси кори табобатӣ тавонистам ки ба номи донишҷӯ сазовор гардам. ман миннатдории худро ба пешвои миллат муҳтарам президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон мерасонам. Шароитҳо муҳайё оварданд ки то имрӯз мо ҷавондухтарон соҳиби илму маърифат шуда хонда таҳсил мекунем ва дониши худро сайқал медиҳем. ба ватани худ содиқона хизмат мекунем. озмуни тақсимоти такрорӣ дар асоси бале аз имтиҳонҳо ба дастовардаи довталаб яъне без споридани имтиҳони такрорӣ танҳо бо бақайдгирӣ аз 12 то 15 августи соли 2024 баргузор мешавад. дар даври дигари имтиҳонспорӣ ки аз 12 то 15 август бо бақайдгирии такрорӣ гузаронида мешавад довталабон аллакай аз рӯи ихтисосҳо саволнома пур хоҳанд кард ки тамоми раванд тибқи назорати дақиқ шаффоф гузаронида мешавад. низоми нав аз рӯи омӯзиши дақиқи талабот ҷорӣ гардида ташкил ва гузаронидани имтиҳонҳои қабулро ба макотиби олӣ ва миёнаи касбии мамлакат бо баҳогузории сатҳ ва сифати маълумоти хонандагон аз рӯи тест таъмин менамояд. Фахриддин Муҳаммадюсуф Баҳодур Қурбонзода ахбор. имрӯз дар шаҳри Душанбе ярмаркаи фурӯши либоси мактабӣ барои соли хониши 2024-2025 доир гардид. шарҳи бештари мавзӯъ дар гузориши Ҷаҳонгир Сафарализода. таъмини хонандагон бо либосҳои мактабии истеҳсоли ватанӣ аз масъалаҳои муҳим маҳсуб шуда ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар ин самт тадбирҳои судманд меандешад. ба ин масъала асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таваҷҷӯҳи махсус зоҳир намуда пайвастан масъулонро водор менамояд ки истеҳсоли либосҳои мактабиро дар мамлакат афзоиш дода ба ин восита ҷойҳои нави кори таъсис ва ҳамзамон хонандагони кишварро бо либосҳои хушсифати арзон таъмин намоянд. дар ярмаркаи доим амалкунанда намоишфурӯши либосҳои мактабӣ воқеъ дар ноҳияи Фирдавсӣ дар назди иттиҳодияи истеҳсолии насоҷии тоҷик ба роҳ монда шудааст. мо имрӯз волидайн иқдом гирифтем ки дар ярмаркаи фурӯши либосҳои мактабӣ корхонаи ватанӣ ҷамъияти масъулияташ маҳдуди насоҷии тоҷик иштирок намуда мувофиқи нархномаи муайяншуда ва андозаи фарзандони худ либосҳои мактабиро харидорӣ намоед. ва инчунин ба
соҳибкорони ватанӣ изҳори сипос мекунем ки чунин ярмаркаҳои фурӯши мактабиро дар ҳудуди пойтахт фароҳам оварданд. иттиҳодияи истеҳсолии насоҷии тоҷик духти либоси мактабиро дар асоси талаботи дастурамали либосҳои тавсиявӣ барои хонандагони муассисаҳои таҳсилоти умумӣ ба роҳ монда шудааст. Дастурамали мазкур ба тамоми корхонаҳои истеҳсолӣ пешниҳод гардидааст. Аз моҳи январи соли 2018 инҷониб стандарти давлатии либоси мактабӣ қабул гардида корхона бо риояи талаботи ин стандарт либосҳои мактабӣ истеҳсол менамояд. иттиҳодияи истеҳсолии насоҷии тоҷик яке аз корхонаи азими шаҳри Душанбе ба ҳисоб рафта аз соли 2015 то инҷониб яке аз коргоҳои он цех дузандагӣ пурра барои истеҳсол намудани либоси мактабӣ барои мактабачагон самти фаъолияти хешро равона намудааст. Аз соли 2015 то инҷониб корхона истеҳсоли худро дар самти тайёр намудани либосҳои мактабӣ ҳам писарона ҳам духтарона бо матои хушсифати ватанӣ ва ҷавобгӯ ба стандарти дохилӣ ва хориҷии кишвар истеҳсол намуда истодааст. Дар давоми 6 моҳи соли 2024 бошад корхона ба миқдори 108920 дона либоси мактабӣ истеҳсол намудааст ва бақияи либосҳои мактабӣ бошад дар амборҳои корхона ба миқдори 257085 донаро ташкил медиҳад. агар солҳои пеш баъзе аз сокинон аз сифату тарҳи либосҳои ватанӣ изҳори нигаронӣ доштанд, имрӯз баръакс сифати онро хуб арзёбӣ менамоянд. нарху навое ки дар корхонаи мазкур баро монда шудааст албатта нисбат ба нархи бозор арзонтар аст ва дастрас аст ва либосое ки истеҳсол шудаанд сол ба сол сифаташон беҳтар шуда истодааст. дар пойтахт иқтидори корхонаҳои дузандагӣ баҳри пурра таъмин намудани хонандагон бо либоси мактабӣ басанда буда имконияти истеҳсоли либоси мактабӣ дар корхонаҳо дар давоми сол ба таври комил фароҳам оварда шудааст ва хонандагон ба пуррагӣ бо маҳсулоти хушсифат таъмин мегарданд. айни ҳол мо ба духтани сару либоси мактабӣ машғул ҳастем. кӯшиш намуда истодаем ки бо сифати баланд духта ба анҷом расонем. ташкили 600 нуқтаи фурӯши либосҳои мактабӣ ва лавозимоти хониш дар ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди бозори Корвон ба роҳ монда шудааст ки хонандагон ва падару модари онҳо метавонанд харидорӣ кунанд. миннатдории хешро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон мерасонем ки барои мо кӯдакону наврасон чунин шароитҳои фароҳамро муҳайё намуданд ва мо метавонем бо либосҳои шинам ва босифат ба мактаб рафта дарс ва тамоми маълумотҳои мактабиро ба худ гирем ва дар шароитҳои беҳтарини мактабӣ таҳсили худро идома диҳем. ҳамзамон дар ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди бозори Паншер ва бозори Ганҷина ярмаркаи фурӯши либоси мактабӣ ки бо сифати баланд омода гардидааст ба фурӯш гузошта шудааст. инчунин дар ноҳияи Синои шаҳри Душанбе дар ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди бозори Сафариён шурӯъ аз имрӯз намоишфурӯши либоси мактабӣ оғоз гардид. тибқи қарори раиси шаҳри Душанбе бо мақсади дастрасии хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ бо либос ва лавозимоти мактабӣ ярмаркаи фурӯши либос ва лавозимоти мактабӣ дар ҷойҳои муайян гардида бо риояи қоидаҳои беҳдоштӣ аз имрӯз оғоз гардид. идомаи ахбор. кишоварзони ноҳияи Деваштич ҳамасола аз ҳисоби васеъ намудани майдони кишт ва баландбардоштани ҳосилнокӣ ҳаҷми истеҳсоли картошкаро зиёд менамоянд. дар ноҳия то соли 2030 бояд ҳаҷми истеҳсоли картошка ба 500 000 тонна расонида шавад. гузориши Абдуваҳоби Абдусаттор ва Илёс Бобоҷон аз ноҳияи Деваштич. Деваштич аз калонтарин ноҳияҳои картошкапарвар дар ҷумҳурӣ. имсол бо мақсади таъмини амнияти ӯзғаворӣ ки аз ҳадафҳои стратегии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад, кишоварзони ноҳияи Деваштич дар масоҳати бештар аз 8000 гектар картошка кишт намуданд, ки нисбат ба соли гузашта 881 гектар зиёд мебошад. кишти асосии картошка дар ноҳияи Деваштич асосан дар минтақаҳои баландкоҳ гузаронида мешавад. кишоварзони ноҳияи Деваштичи вилояти Соғд аз ҷумлаи таъминкунандагони асосии бозори истеъмолии мамлакат бо картошка ба ҳисоб рафта ҳамасола масоҳати кишт ва ҳаҷми истеҳсолро зиёд менамоянд. соли гузашта ҳосилнокии картошка дар хоҷагиҳои деҳқонию аҳолӣ ба ҳисоби миёна аз 350 то 400 сентнерро ташкил дода, картошкапарварони алоҳида ва бисёр хоҷагиҳои кишоварзӣ аз ҳар гектар ҳатто 650-700 сентнер ҳосил ҷамъоварӣ намуданд. аз нашъунамои хуби зироат маълум аст ки имсол ҳам кишоварзони ноҳияи Деваштич ҳосили фаровон ҷамъоварӣ намуда дар таъмини бозори истеъмолии мамлакат бо картошка саҳми арзанда мегузоранд.
ба таъкиди кишоварзон ҷиҳати парваришу истеҳсоли картошка ва тибқи дастуру ҳидоятҳои президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон то ба 500 000 тонна расонидани ҷамъоварӣ ба истилоҳ нони дуюм дар ноҳияи Деваштич имкониятҳо фаровонанд. дар 4 соли охир майдони кишти картошка дар ҳудуди ноҳия қариб 3000 гектар зиёд карда шуда ҳаҷми истеҳсол ба 230 000 тонна расонида шуд. имсол бошад мо ният дорем ки истеҳсоли картошкаро ба 260 000 тонна расонем. дар деҳоти Исмоили Сомонӣ ва ваҳдати ноҳияи Деваштич кишоварзон дар самти кишту парвариш ва истеҳсоли картошка дар асоси маслиҳату машварати олимони соҳа роҳу усулҳои пешрафтаро ба кор мебаранд. соли равон бо мақсади таъмини амнияти озуқаворӣ дар ин ду деҳоти баландкӯҳи ноҳия масоҳати кишти картошка зиёд карда шуд. дар ҷамоати деҳоти ваҳдат дар майдони умумӣ 1523 гектар кишти картошка гузаронида шуд ки аз соли гузаштагӣ 95 гектар зиёд мебошад. асосан дар мо тухмиҳои Аладдин, Нури Нисо, Пикассо умуман дар 7 намуд тухмиҳое ки ҳаминҷа ҳосилнокиш баланд аст кишткар шуд. дар ҷамъати деҳоти Исмоили Сомонӣ ҳамагӣ дар сектори кишоварзӣ 1724 гектар аз тарафи аҳолӣ 390 гектар ҷамъ 2203 гектар картошка кишт карда шудааст ки айни ҳол дар ҷамъати мо нашуномаи картошка бениҳоят хуб мебошад. дар минтақаҳои баландкӯҳи ноҳия ба монанди овучӣ ин навъи зироат нав гул кардааст. деҳаи овучии ноҳияи Деваштич ки иқлими нисбатан сард дорад барои кишти картошка басо мусоид мебошад. дар ин деҳаи баландкӯҳи ноҳия масоҳати кишти картошка бештар аз 700 гектарро ташкил медиҳад. оянда бо татбиқи лоиҳаи обёрии заминҳои корами лалмӣ ва ба гардиши кишоварзӣ ворид намудани қитъаҳои бекорхобида масоҳати кишти картошка дар овучӣ боз ҳам зиёд карда мешавад. яке аз роҳҳои зиёд намудани ҳаҷми истеҳсоли картошка ва баланд бардоштани сифати он истифодаи тухмиҳои серҳосилу ба минтақа мутобиқи навъҳои селексияи ватанӣ ва хориҷӣ ба ҳисоб меравад. дар ноҳияи Деваштич деҳқонони кооперативи тиҷоратии овучии ғончӣ дар таъмини хоҷагиҳои кишоварзии дигар шаҳру ноҳияҳои мамлакат бо тухмии картошка саҳми арзанда доранд. мо имсол дар кооперативи тиҷоратии овучии ғончӣ 496 гектар кишти картошка гузарондем ки навъҳои тухми Алладдин, Нури Нисо, Кондур, Азизӣ ва аз муассисаи давлатии рушди соҳибкорӣ 40 тонна Пикассо овардем. инам кишт кардем ки ҳозир хеле нашунамои ҳамаи тухмиҳои мо хуб мебошад. тухмее ки мо истеҳсол мекунем дар кооперативи тиҷоратии овучии ғончӣ ба тамоми минтақаи ҷумҳурӣ харидоро омада ҳаминҷо худошон харидорӣ карда мебарованд барои он ки дар тамоми ҷумҳурии минтақааш ин тухмиҳое ки кооператив истеҳсол мекунад тобовар мебошад. хоҷагии овчии ғончӣ ки дар он 12 навъи картошка парвариш карда мешавад яке аз таъминкунандагони дигар шаҳру ноҳияҳои картошкапарвар бо тухмии хуштифат мебошад. барои баланд бардоштани ҳосилнокии картошка соли равон аз тарафи вазорати кишоварзии ҷумҳурии тоҷикистон дар асоси шартномаи тарафайн ба хоҷагиҳои кишоварзии ноҳияи Деваштич зиёда аз 120 тонна тухмии гурӯҳи элита тақсим карда шуд ки хоҷагидорон дар қитъаҳои алоҳида кишт намуда ҳосили фаровон интизоранд. дар айни ҳол нашунамо хуб аст. тухмиҳои беҳтарин коштагием аз рушди соҳибкорӣ боз тухмӣ овардем 10 тонна дар ҳолати гул аст. бисёр хуб. дар кооперативи тиҷоратии хуҷаҳо аз ҳар гектар зиёда аз 35 тонн то 55-60 тонна картошкаи беҳтарин истеҳсол мекунанд. соли равон бо воситаи вазорати кишоварзии ҷумҳурии тоҷикистон тухмии нави Evolution оварда шуд ба миқдори 14 тонна кишт кардем. айни замон нашъунамои картошка хуб аст. нисбатан аз тухмиҳои маҳаллӣ зиёдтар ҳосил интизор ҳастем. ба гуфти деҳқонон истифодаи самараноку оқилонаи замин дар заминаи татбиқи ҳамаҷонибаи барномаҳои давлатӣ метавонад омили фаровонҳосилӣ бошад. дар маҷмӯъ имсол дар ҳама шаклҳои хоҷагидории вилояти Соғ дар масоҳати қариб 29 000 гектар картошка кишт карда шудааст ки нисбат ба соли гузашта 3881 гектар зиёд мебошад. Абдуваҳоби Абдусаттор, Илёс Бобоҷон, ноҳияи Деваштич, ахбор.
бинандаҳои азизи гиромӣ, шуморо бо дигар хабаргузоришҳо дар нашрҳои минбаъдаи барномаи иттилооти ахбор ошно месозем. саломат бошед.